ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. Бардруи азиз апашко ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Ана имрӯз 6 майи соли 2025 1000 рубли урусӣ баробарай ба 126 сомонӣ. Фаҳмиди бачаёча 1000 рубли урусӣ баробарай ба 126 сомонӣ даҳрами числа. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзон қабул кардем. ҳозир барои шуморо ҳамаша нархошона гап мезанем. фақат шумо то охири видеора ёнбош кунен, тамошо кунен. ва бардруи азиз апашко форатон ки ай ҳами канали ма ягон рӯз мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, дар канал подписатсия кунед ки мисол ман видеои нав дар ютуб мондам, телефони шумода мерава. Подписатсияра биҷиқен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро диден? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میومده. бардруи азиз элона сар мекунем якум хонаҳои заминиро гап мезанем, баъд квартираҳоро. бо диққат гӯш кунед. ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, қишлоқи Равшандилон. 6 сотиқ заминаи 3 дархонаро фундаментош рехтагӣ, овсвеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. мақсад ки бардруи азиз овсвеч бидаю гузарондан дар кор. ҳуҷҷатош мега 100%. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. мактаб, саддик, магазин наздикай. бардруи азиз нархи ҳами ҳавлии фурӯширо 90 000 сомонӣ мега. 90 000 сомонӣ. рақамҳои Тоҷикистона, даи рақамҳо ватсапам дора. барои маълумоти бештар занг бизанед. дар видеои пешна бисёре бардор гуфтабуданд ки ягон хона аз ноҳияи ҷайҳун бумон, яъне ки қимсангир гап нест. бардруи азиз дар комментияра мисол аз ки ҷои хона дар корай сухан кунед. бардруи азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, пешина қимсангир, деҳаи маданият. 12 сотиқ заминаи дархона кардагӣ, хонаҳо ремонт дора. соҳиби хона маълумот додагие ки хона дар қимсангир, деҳаи маданият, дархона ана кухни мега дар друншай 12 сотиқ замин, нархи охираш 160 000 сомонӣ. фаҳмидем бардруи азиз апашко, фаҳмидем нархи охираш 160 000 сомонӣ арзон намекардай. бардруи азиз ози хонаҳои заминиро гап мезанем, баъд квартираҳо да мегзарем. як бор дигар даётон биёрам. бардруи азизи хонаи фасони десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабыз. 3 сотиқ заминаи 3 дархонаи фасони хушрӯкардагӣ, хонаҳо ремонт дорад. чихеле ки дар сурат десен бардруи азиз ремонти фасон доштай. соҳиби хона маълумот додагие ки хона дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабызда қарор дорад. ина бардруи азиз берни хона, дарвозаи фасони хушрӯзадагӣ. бардруи азизам нархи хонара 280 000 сомонӣ мега. 280 000 сомонӣ. харидоро яъне бардруи азиз на числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, баъд метавонед ки занг бизанед, хонаи арзон аз шаҳри Ҳисор бо нархи 280 000 сомонӣ харидорӣ кунед. бардруи азиз апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали саудотеҷе як дона лайки бепла биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар ватсап равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем.
бардрои азиз, касе тамошо кардесен барои меҳнатҳои мо барои мисол ами видеора паҳн кардан як дона лайки бепала бичқен ва касе меҳмоне дар канал подписатсия кунен. Видеода лайк гунем бардрои азиз, видео мисол ана паҳн шава, ягон бародар соҳиби хона шава. бардрои азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи 5 деҳаи Мирзоянс. 8 сотиқ замин дар хона, ремонт кардагии хонаҳо. Соҳиби хона маълумот додааст ки хона дар пеши Метпун ана идорарам наздик буда. бардрои азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 155 000 сомонӣ. харидоро яъне занг бизанен. бардрои азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. Бо диққат гӯш кунен, телевизора пастар кунен. бардрои азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Сомонӣ. Якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 42 квадратай, ремонташ нав. соҳиби хонара гӯш мекунем чӣ мега. нависагие ки якхонагай духонагаш кардагем, кухниш дар балконай, танҳо дар WhatsApp нависе, ҷавоб мету мега. анасроға шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Сомонӣ. бардрои азиз, нархи квартира дар шаҳри Кӯлоб 260 000 сомонӣ. соҳиби гуфтагие ки фақат бардрои азиз WhatsApp да нависен. чӣ хеле гуфтем 260 000 сомон квартира дар шаҳри Кӯлоб. марҳамат, харидорои аниқ дар WhatsApp яка бинависен. бардрои азиз, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пешина Ленинский район, наздикии бозори Сафина. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 36 метри квадратӣ, ремонташ нав буда, ҳеҷ хеле ки дастурат десен. соҳиби квартира маълумот додааст ки срочна квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши бозори Сафина. бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. бардрои азиз, нархи квартира 309 000 сомонӣ. 309 000 сомонӣ. чӣ хеле ки дар экран нависагем. харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар боша, метавонен ки занг бизанен, квартираи арзона аз ноҳияи Рӯдакӣ харидорӣ кунен. бардрои азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ як дона лайки бепала биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чӣ дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бисёри бардро апашкоҳо ай муҳоҷирӣ ай тоҷикистон гуфтабуданд ки ягон квартира ай шаҳри Бохтар бимонен. марҳамат, бардрои азиз, гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, дар 14 микрорайон қарор доштай. духонага квартира дар 8 этаж қарор дорад. бардрои азиз, домои пешина квартира ана ремонти нав кардагӣ будай. соҳиби квартира маълумот додааст ки ана хона дар шаҳри Бохтар, 14 микрорайон, рӯпарӯи мағозаи Мавзуна, пеши Садиқи Донояк. хона мисол ана ҳолаташ хубай мегадсуни азиз, ремонти замонавӣ. ана чиза чораш мақсад мегирем таге бе чиза чораш фурӯхта мешавад. дар 8 этаж қарор дорад, лифт доштаедсуни азиз. нархи квартира 295 000 сомонӣ. харидорои аниқ занг бизанен. бардрои азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 30 квадратай, доми новостройка. квартира ремонти миёна дошта, чӣ хеле ки дар сурат десен. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки ремонти миёна дорад. бардрои азиз, нархи квартирае ки тамошо кардесен 335 000 сомонӣ мега. 335 000 сомонӣ. харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақтар боша, метавонен ки занг бизанен. квартираи арзона аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, ана чӣ хеле гуфтем 335 000 сомонӣ бихарен. ханам хеле бардрои азиз, апашкоҳои ба навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аз куҷое ки хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон морӯӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хеле нархҳои соз буд. бардрои азиз, агар мақбул шуда боша барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ, яъне ки бачаи ачкидор, ҳамия дона лайки бепала биҷиқен. ва касе бардрои азиз дар канали мо меҳмонен, форатон ки мисол видеои нави ма шумо да бирава, видеои мошинҳои фурӯшӣ, видеои хонаҳои фурӯшӣ шумо да бирава. бардрои азиз, не поён да кнопкаи подписатсияку амура биҷиқен, зангулача мебирая, зангулачараологӣ дамонен.
ке ки мисол ман ана видеои нав дар ютуб мондам телефони шумода мерава. раҳмат мегӯм барои дастгиритон. то видеоҳои оянда худованд мову шуморо нигаҳбон боша. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.